дар даври 17-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе дар майдони худ бо дастаи Равшани Зафаробод андари майдони рақобат шуда барои дарёфти имтиёзҳои зарурӣ нерӯсанҷӣ карданд. Дар дақиқаҳои аввали бозӣ ҳарду даста эҳтиёткорона бозӣ намуда чандон ҳолатҳои голзаниро созмон дода натавонистанд. Дастаи меҳмонон танҳо дар дақиқаҳои охири бозӣ саҳитараш дар дақиқаи 42-юми майдондорӣ тавонист ки бо кӯшиши ҳамлавари бо маҳорати даста Бахтиёр Зарипов ба задани гол шарафёб гардида дастаи худро бо ҳисоби 1-0 ба пеш барорад. Дастаи Ҳулбук низ дар идомаи қисмати аввали бозӣ имкон дошт ки дарвозаи рақибро рахна намояд, аммо бо ҳисоби 1-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. Қисмати дуюми бозӣ низ бар нафъи дастаи меҳмонон оғоз гардид ва дар дақиқаи 60-уми бозӣ баъди қоидавайронкунӣ дар нимаи майдони дастаи Ҳулбук нимҳимоятгари дастаи меҳмонон Зиёуддин Фузайлов аз зарбаи ҷаримавии тӯбро бо як маҳорати баланд вориди дарвозаи дастаи соҳибони майдон намуда бо ҳисоби 2-0 ба пеш баромаданд. Дар идомаи бозӣ футболбози дастаи меҳмонон баъди қоидавайронкунӣ бо баргаи дуюми зард огоҳонида шуда аз майдон берун шуд. Зимнан баъди ин ҳолат дастаи Ҳулбук низ бартариро ба даст гирифт ва дар дақиқаи 80-уми бозӣ ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб бештар ва хатарнок гардонида баъди қоидавайронкунии меҳмонон ба задани зарбаи пеналтӣ даст ёфтанд. Имконияти мазкурро беҳтарин ҳамлавари Лигаи Якум Авазхон Қамчинов ба гол табдил дода ҳисоби бозиро 2-1 намуд. Ҳарчанд дастаи соҳибони майдон то охири бозӣ боз чандин имкониятҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале дидори имрӯза бо ҳисоби 2-1 бар нафъи дастаи меҳмонон Равшани Зафаробод ба анҷом расид.